салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. либосҳои босифат ва бо нархи дастрас дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. дар ватсапи рӯи экран буда калимаи либос нависед. ҳама либосҳоро ба шумо равон мекунанд. 1 феврал дар Арабистони Саудӣ мусобиқаи навбатии UFC баргузор мешавад, ки дар он ду размкори вазни нимсабук Муҳаммад Наимов аз Тоҷикистон ва Кан Офли аз Австралия ҳаво мехӯранд. мусобиқаи UFC Fight Night 250 дар Эр-Риёди Арабистони Саудӣ баргузор мешавад. дар корти пешакии UFC Fight Night 250 6 рақобат ва дар корти асосӣ низ 6 то рақобат таъин карда шудааст. размкорони мусобиқа намояндаҳои Нигерия, Фаронса, Русия, Англия, Суринам, Бразилия, Тоҷикистон, Австралия, Баҳрайн, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Дания, Австралия ва Миср мебошанд. размкори тоҷик Муҳаммад Наимов ва Австралия Кан Офли дар дивизиони вазни нимсабук 61-2 ва 65-8 кг рақобат хоҳанд кард. Наимов 30 сол дорад. рекорди ӯ дар ММА-и каспӣ 11 ғалаба ва 3 то мағлубият аст. баландии қадди ӯ 175 см, вазн 72-6 кг мебошад. дар охирон рақобати худ ӯ аз ҷониби варзишгари брезилиягии Филиппе Лима дар мусобиқаи UFC On ABC 6 моҳи июни соли 2024 бо усули буғӣ мағлуб шуд. Офли 31 сол дошта дар ҳисоби каспӣ 11 ғалаба ва 3 то мағлубият ва 1 то баробарӣ, яъне ничия дорад. баландии қадди Кан 168 см, вазн 65-8 кг мебошад. ӯ низ дар мусобиқаи UFC On SPN 62 моҳи августи соли 2024 аз ҷониби размкори брезилиягии Майрон Сантос бо нокаут дар даври дуюм мағлуб шуд. ҳар ду варзишгар пас аз шикаст дар ҷангҳои охирини худ ба муҳориба мебароянд ва кӯшиш мекунанд ки ба қатори пирӯзӣ баргарданд. кадоме аз онҳо имкони муваффақ шуданро доранд? ин масъаларо ҳоло шарҳ мениҳем. муҳаммад Наимов аз оғози фаъолияти худ дар ММА натиҷаҳои назаррас нишон дод. вай дар UFC соли 2023 баромад кард ва дарҳол тавонист ки қувваи худро нишон диҳад. ҷейми Молалкиро нокаут карда, Натаниэл Вуд ва Эрик Силваро мағлуб кард. Наимов мубориза универсал аст, аммо асоси кори ӯ партер аст. вай техникаи тейкдаунро хуб медонад ва метавонад рақибонашро ба замин афтонад. ин имконияти байлевой ва усули буғӣ карданро барояш фароҳам меорад. муҳаммад дар стойка фаъол аст, аммо маҳорати ҳақиқии ӯ ҳангоми ба партер гузаронидани ҳариф ба назар мерасад. ғалабаҳои охирини ӯ ба таври қатъӣ нишон медиҳанд, ки ӯ барои рақобат бо размкорони топ омода аст. устувории равонӣ, малакаи хуби ҷангӣ ӯро барои дигарон рақиби хатарнок месозад. Кан Офли соли 2023 дар UFC баромад кард, аммо дебюти ӯ дар UFC ноком буд ва ӯ аз Майрон Сантос пеш аз муҳлат мағлуб шуд. зиёдтар бартарии рақобатҳояш дар партер аст ва стили асосияш бошад ҷиу-ҷитсуи брезилиягӣ мебошад. ӯ бо тейкдаунҳои олӣ ва қобилияти ба замин афтода дар рақобат ва бо усули буғӣ шикаст доданаш барои ҳарифон хатарнок мебошад. барои тамошои эфири ин рақобат дар телеграм-канали мо обуна шавед, силкаш дар комментария. ба ҳар ҳол мо ба ғолибияти Наимов боварӣ дорем ва ба ӯ ғолибиятро таманно мекунем. муҳаммад ба пеш. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. ташаккур ки видеоро то ба охир дастгирӣ кардед. хайр, то наздиктарин дидор.